ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако, умедворем ҳамагӣ хуб ҳастин. духтарако, бозам навори имрӯз аст. Барашкаҳора гулдорш омаде. духтаро, нархошон беҳад нархи дастрасай. духтарако, ина барои сабз барои модаро. духтарако, ранги сирхш. духтарако, барои духтарако ёш аҷоиб бод хушрӯ. нархиш 160 сомонӣ. духтаро, нархи донаҳай. касе обтон мегира, бояд чи арзон мекунам. духтарако, диден чӣ хушрӯакай. Нихай назик нишон додестам ки духтарако, сурат напурсен, сурат надорам ба хотире ки анами ютуб каналон вибр карда равон кунем. Королевский мрамори барашкай. духтарако, 3 метр чуноне гуфтам 160 сомонӣ. духтаро, нархи донаҳай. касе обтоби мехара, бояд чи як арзон мекунем. на харидорон муҳтарам, хоҳиш мекунам, ватсапи ман дар рӯи экран ҳаст, метавонед дар ватсап нависен. Сиёш глиш сирх астай, глиш зард астай, хайна тагиш сабз, тагиш сирх бор.